амрико бо 5 кишвари дигари минтақа дар тоҷикистон машқи низомӣ мегузаронад. нархи қимати билети ҳавопаймоҳо ва хизматрасонии пасtsифат тоҷикистонро аз назари сайёҳон ба дур андохтааст. эрон мехоҳад дар русия мошин истеҳсол кунад. раҳбари як ширкати сохтмонӣ дар Москав барои марги 3 муҳоҷир аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон боздошт шуд. иёлоти муттаҳидаи амрико дар ҳамкорӣ бо Тоҷикистон ва ҷалби 5 кишвари дигари минтақа тамрини 10 рӯзаи низомӣ анҷом медиҳад. дар тамрини низомии ҳамкории минтақавии 22 ки аз 10 то 20 август дар Тоҷикистон баргузор мешавад, намояндаҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Муғулистон, Покистон ва Ӯзбекистон ширкат мекунанд. тавре дафтари матбуоти сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико дар душанбе хабар додааст, ҳамкории минтақавӣ як тамрини солонаест ки ба таҳкими амалиёти фаромилӣ барои таъмини субот, мубориза бо терроризм, рушди ҳамкорӣ ва афзунии тавонмандиҳои муштараки кишварҳои Осиёи марказиву ҷанубӣ, иёлоти муттаҳидаи амрико ва дигар кишварҳои иштирокчӣ нигаронида шудааст. қабл аз пандемияи COVID-19 силсилаи машқҳои ҳамкории минтақавӣ аз соли 2014 ҳамасола дар яке аз кишварҳои ширкаткунанда, аз ҷумла дар иёлоти муттаҳида ҳам баргузор мешуд. имсол макони баргузории он Тоҷикистон интихоб шудааст. машқҳои ҳарбӣ дар марказҳои омӯзишии Фахробод баргузор мешавад. коршиносон мегӯянд Тоҷикистон натавонистааст аз вазъияти кунунии Русия истифода кунад ва дар рақобат бо кишварҳои ҳамсоя дар ҷалби сайёҳон ақиб мондааст. ҳарчанд аз 1 август ба ҷуз парвозҳо аз Душанбе, теъдоди парвозҳо аз Хуҷанро ба 5 шаҳри дигари Русия афзоиш додааст. ҳамчунин миёни Тоҷикистону Русия ширкатҳои Сибир, Уральские авиалинии, Ямал, Ютаер парвоз мекунанд. ҳамзамон аз Русия ва Тоҷикистон ҳаракати роҳи оҳани мусофирбар ки бар асари пандемия 2 сол қабл қатъ шуда буд, аз сар гирифта мешавад. муфассал дар ин бора ҳамкорам Сафия Воҳидова маълумот медиҳад. тибқи иттилои Кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати Тоҷикистон, теъдоди сайёҳон аз Русия дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2021 афзоиш ёфтааст. аз аввали соли 2022 тибқи омори расмӣ теъдоди сайёҳони хориҷӣ дар кишвар нисбат ба 6 моҳи соли гузашта тақрибан 3 баробар афзода ба 370 000 нафар расидааст. дар ҳамин ҳол аз шумори умумии сайёҳони хориҷӣ ки ба Тоҷикистон сафар карданд, 344 000 нафарро сокинони кишварҳои пасошӯравӣ ё кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва 22 000 нафари боқимондаро сайёҳон аз иёлоти муттаҳидаи амрико, Фаронса, Олмон, Туркия, Арабистони Саудӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ташкил медиҳанд. дар бораи афзоиш ёфтани сафи сайёҳони рус ба Тоҷикистон маълумоти портали фармоишии tutu.ru низ гувоҳӣ медиҳанд. ба далели коҳиши қариб 50% нархи чипта дар муқоиса бо соли гузашта, ҳиссаи умумии сайёҳон аз Русия ки ба Тоҷикистон дар ин 6 моҳ сафар карданд, 17% афзоиш ёфтааст. инро омори хадамоти сарҳадии ФСБ-и Федератсияи Русия низ тасдиқ мекунад. дар нимсолаи аввали имсол 211 400 нафар шаҳрванди Русия бо мақсади сайёҳӣ ба кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил рафтаанд. аммо коршиносон мегӯянд, ба фарқ аз кишварҳои дигари Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Тоҷикистон натавонистааст бартариҳои вазъи кунуниро хуб истифода кунад ва ҳамчун алтернатива барои русҳо самти сайёҳӣ пешниҳод кунад. Андрей Жарков, директори ширкати Жарков Тур, ба пойгоҳи таҳлилии Ратанюс гуфтааст, ки пеш аз ҳама хатсайрҳо ба самти Тоҷикистон бо пули дастрас хидматрасонии босифат надоранд. сатҳи пасти хидматрасонӣ ва қимат будани билети ҳавопаймо ба ин кишвар имкон намедиҳад, ки бо дигар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил рақобат кунад. дар натиҷа сайёҳон масалан Ӯзбекистони ҳамсояро интихоб мекунанд, ки сафар ба он нисбат ба Тоҷикистон 20-30% арзонтар аст. ҳарчанд Тоҷикистон кишвари офтобрӯяву дорои меваҳои болаззат ва ёдгориҳои нодири тамаддуни қадимаи Осиёи миёна мебошад, дар сабқати ҷалби сайёҳон ақиб мондааст. София Гаврилова, мудири ширкати сайёҳии «Открытие», ки ширкаташ ба фурӯши билети ҳавопаймо бештар машғул аст, мегӯяд, талаботи сайёҳон ба Тоҷикистон кам аст. ҳарчанд ин самти хеле ҷолиб аст ва ҳарчанд дар дохили ин кишвар ҳама чиз арзон ва дастрас аст, кам сайёҳон хоҳиши сафар ба ин кишварро доранд.
ба гуфтаи Гаврилова, яке аз дигар сабабҳои ҷалб нашудани сайёҳон ба Тоҷикистон ин маълумоти кам дар бораи ин кишвар аст. ҳамчунин зуд дар сарҳад сар задани нооромиҳо сайёҳонро ба ташвиш меорад. яке аз дигар сабабҳои рамидани сайёҳон аз сафар ба Тоҷикистон ин гузоришҳо ва хабарҳои расонаҳои давлатии Тоҷикистон дар бораи афзоиши зуҳури гурӯҳҳои террористӣ дар ин кишвар мебошад. мақомоти русия раҳбари як ширкати сохтмониро дар Москав барои марги 3 муҳоҷир аз ҷумла шаҳрванди Тоҷикистон боздошт карданд. ҷавони 21-солаи тоҷик ҳамроҳ бо 2 муҳоҷири дигар аз Қирғизистон рӯзи 7 август ҳангоми анҷом додани корҳои таъмирӣ дар як чоҳи канализатсионӣ воқеъ дар кӯчаи Краснодарскаи минтақаи Люблинои шаҳри Москав ба ҳалокат расид. Кумитаи тафтишотии Русия хабар додааст, ки ҳодисаи марги 3 муҳоҷирро таҳқиқ доранд ва раҳбари 38-солаи ширкати сохтмонӣ боздошт карданд. ҳодиса 7 август дар минтақаи Люблино вақте рух дод, ки 13 коргар ҳангоми анҷоми корҳои таъмирӣ дар як чоҳи канализатсионӣ ҳангоми сахт боридани борон ба даруни он афтоданд. 6 нафари онҳо тавонистанд мустақилона берун шаванд, вале 4 нафари дигарро наҷотбахшон, ки ба ҷои ҳодиса омада буданд, берун кашиданд. ҷасади 3 муҳоҷирро, ки 2 нафари онҳо шаҳрвандони Қирғизистон ва 1 нафар аз Тоҷикистон буданд, рӯзи 8 август пайдо карданд. ба бозори мошинҳои Русия метавонад як бозигари нав ҷумҳурии исломии Эрон ворид шавад ва ҷойгузини корхонаҳои мошинсозии Аврупо дар Русия гардад. Бино ба маълумот аз рӯзномаи Российская газета, раҳбари маркази русиягии эронёни Бурунмарзӣ аз тавофуқи ба миён омада дар бораи васли худравҳо дар Русия зери тамғаҳои эҳёшудаи Москвич, Волга ва Победаи ин кишвар хабар додааст. Дар худи Эрон як қатор корхонаҳои мошинсозӣ мавҷуданд. Ширкати Эрон худрав бо номи Самант мошинҳо содир мекунад. Дар Эрон ин ширкат на танҳо ба истеҳсоли мошинҳои истеҳсоли ватанӣ, балки ба васлкунӣ ва истеҳсоли мошинҳои моделҳои чинӣ Хайма, Донгфенг ва ҳамчунин Пежои фаронсавӣ низ машғул аст. Аммо ин моделҳо наву замонавӣ нестанд ва худравҳое ки Эрон тавлид мекунад моделҳои соли 2008 ва 2013 мебошанд. ёдовар мешавем, ки ба далели таҳримҳои ғарб бархе аз ширкатҳои мошинсозӣ кори худро қатъ кардаанд. ширкатҳои боқимонда, ки дар бозори Русия кор мекунанд, ба норасоӣ ва камбуди таҷҳизот барои истеҳсоли худрав рӯбарӯ шудаанд.